Assalomu alaykum hamvatanoni aziz, assalomu alaykum ба кулли подписчикони канали Автомобил ТЖК. Имрӯз 12/11/2022 чӣ тавре дар канал мо мошинҳои арзон мепартоем ва инак мошинҳои арзон ва пешкаши бинандагони азиз мегардонем ва баробар даромада як дуна лайки бепул ва пайса сарофарош накард зангулачаи каналро бседам ки ҳар рӯз аз наворҳои мо бохабар бошӣ ва аз шумо хоҳиш тилои навора то охира тамошо кунем ва меҳнати моро қадрдонӣ карда як дуна лайки бепул ва пайса сарофарош накард зангулачаи каналро бседам ки ҳар рӯз аз наворҳои мо бохабар бошӣ ва пешниҳоди шумо мегардонем. Бинандагони азиз, кадоме таҷҳизоти фурӯшӣ чӣ таҷҳизоти фурӯшие дорад, бидорен номери ватсапа мемонам, муроҷиат кунед, бидорен бо дар хизмати мо. Бинандагони дӯстони азиз, Ford Mustang ёфтаем, соли 2000, мотор 3.8, бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 55 000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидорен занг бизанем, бо қайтом муомила мекунанд соҳибаш. краска талаб нест, 4 диска баллонош нав, салон тозаи бадай беҳад тоза, кузовшам тоза, бидорен занг бизанем, бо қайтом муомила мекунанд. дӯстони азиз, BMW серия ёфтем, соли 1998, мотор 1.6, газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 38 000 сомонӣ. номери телефонаш дар рӯи экран ҳаст, бидорен занг бизанем, бо қайтом муомила мекунанд соҳибаш. 4 баллони нав, қайда диска баллон, краска талаб нест, кузовшам тоза, салоншам тоза бад нест, потолокам тоза бад нест. дӯстони азиз, Opel Astra F ёфтем, соли 1993, мотор 1.6, газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Ваҳдат мебошад. ҷои сумгириш 2299 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидорен занг бизанем, бо қайтом муомила мекунанд. 4 баллони нав, краска талаб нест, мошин дар ҳолати. дӯстони азиз, Opel Astra G ёфтем, соли 2000, мотор 1.6, газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 25 000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидорен занг бизанем, бо қайтом муомила мекунанд соҳибаш. краска талаб нест, 4 баллони нав, қайда диска баллон, ҳуҷҷати солонаш буд шудагия, салон кожа, бидорен занг бизанем, бо қайтом муомила мекунанд соҳибаш. дӯстони азиз, BMW 5 Series ёфтем, соли 1997, мотор 2.5, бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Ёвон мебошад. ҷои сумгириш 3399 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст, бидорен занг бизанем, бо қайтом муомила мекунанд соҳибаш. краска талаб нест, 4 баллони нав, қайда диска баллон. азиз, Opel Astra G ёфтем, айбиқагиша биқагиш, соли 2000, мотор 1.6, газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сумгириш 56 000 сомонӣ. 56 000 дигар кам намешавад, бидорен занг бизанем, яксола ҳуҷҷат, тонировка, 4 баллони нав, қайда диска баллон, моториш нав, кадаги ходовой, акклиматор нав, ҳама ҷош нав, краска талаб нест, салоншам бад нест. хайхтон бо, бидорен занг бизанем, қадри персон шед.